ҷашни байналмилалии наврӯзро хурду бузурги мамлакат бо рӯҳияи баланди ватандорӣ истиқбол мегиранд, зеро ин ҷашни баҳорӣ дорои хусусиятҳои хос, анъанаву суннатҳои қадимаву аҳамияти тарбияви доштаро соҳиб буда, месазад омӯзиши эҳёи онро аз овони хурдсолӣ дар замири насли наврас ҷой диҳем. Бо мақсади тарбияи кӯдакон дар рӯҳияи худшиносии миллӣ дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 20 шаҳри Бухта низ машғулияти хушҳолӣ дар мавзӯи Наврӯзи байналмилалӣ барпо карда шуд. наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи ниёгон буда, ин ҷашни сирф миллиро хурду бузург бо қалбҳои саршор аз шодию фараҳ ба бар кардани либосҳои идона, чеҳраҳои хандону шукргузориҳои бепоён аз фазои амну осоиштаи кишвар истиқбол мегиранд. наврӯз иқтидори онро дорад, ки оламро гулбасару табиатро зинда месозад. ин ҷашни ниёгон таърихи беш аз 6000 сола дошта, давоми таърихи мавҷудияташ бо хусусиятҳои хоси худ дар замири наслҳо ҷо гирифта, шукӯҳу шаҳомати худро гум накардааст. ҷашни наврӯз дар замони соҳибистиқлолии мамлакат бо ибтикори президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми байналмилалӣ касб намуда, имрӯз ин ҷашни баҳорӣ айёми кишту кори марди деҳқонро дар аксарияти мамлакатҳои рӯи дунё ҳамчун ҷашни эҳёи табиат истиқбол мегиранд. мураббияҳои хушзавқи ин муассисаи таҳсилоти томактабӣ бахшида ба таҷлили ҷашни наврӯз ҳамоишҳои идонаро бо риояи оинҳои неки наврӯзӣ доир намуданд. иҷрои суруди гулгардон, ки муждаи баҳор аст, ба дили кӯдакон шодии беҳисоб овард. рамзи баҳор ва айёми кишти марди деҳқон будани наврӯзро тарбиятгирандагони муассиса дар барномаи ҳунарӣ намоиш дода, ҳамзамон ҳамчун рамзи эҳтиром саломномаро бо шӯру шавқ иҷро намуданд. яке аз сурудҳои маъмуле, ки ҳангоми фарорасии ҷашни наврӯз аз ҷониби хурду бузурги кишвар сароида мешавад, суруди суманак аст, ки тарбиятгирандагони муассиса ин сурудро хеле моҳирона иҷро карданд. имрӯз дар муассисаи давлатии таълимии томактабии рақами 20 афсонаи шаҳри Бохтар наврӯзи байналмилалӣ байни тарбиятгирандагони муассиса бо як шукӯҳи хоса таҷлил карда истодаем. боиси ифтихор аст, ки кӯдакону наврасон дар мадди назари давлату ҳукумат қарор доранд. мо низ тарбиятдиҳандагон кӯшиш ба харҷ медиҳем, то насли ояндаи миллатро дар рӯҳияи хештаншиносӣ, ватандорӣ ва арҷ гузоштан ба анъанаҳои миллӣ таълиму тарбият намоем. барои тарбиятгирандагони муассисаи таҳсилоти томактабӣ ин рӯз муқаррарӣ набуда, қадами руд ба сӯи худшиносӣ, аз худ намудани оинҳои ҷашни қадимаи наврӯз буд. ҳар яке аз ин атфол бо либосҳои зебову тоқичаҳои пурнақш суруду таронахонӣ мекарданд. барномаи наврӯзӣ мураттаб намудаи аҳли ин даргоҳ хеле рангин буд. намоиши ҳунарҳои мардумӣ, таому хӯришҳои миллӣ, рамзи наврӯз, ҳафсину ҳафшин, ки хеле моҳирона ба намоиш гузошта шуда буд, аз заҳмату ташаббускориҳои мураббияҳои пурҳунари кӯдакистон қисса мекард. чунони мудири муассисаи мазкур бо хушнудӣ изҳор дошт, хеле шоданд, ки наврӯзи мо ҷашни қадимаи ниёгони мо бо ташаббусҳои пешвои хиратманд муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми ҷаҳонӣ касб кардааст. дар ин рӯз аҳли ин даргоҳ ҳамдигарро бо суханҳои хуш, суруду таронаҳо, рақсҳои шӯху ҷаззоб, саҳнаороӣ бо ҷашни наврӯз шодбош гуфтанд. чунони мудири муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 20 шаҳри Бохтар изҳор дошт, ин ҷашни қадимаро аҳли муассиса бо беқарориҳои зиёд ва омодагии ҳамаҷониба интизор буданд. тазаккур бояд дод, ки дар кишвари соҳибистиқлоли мо хурду бузург ин ҷашни зебоии баҳориро бо шодиву нишоти беинтиҳо истиқбол мегиранд ва дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ гузарондани ин ҷашни қадима боис мегардад, ки кӯдакон аз хурдӣ бо таъриху фарҳанги ниёгон шинос шаванд ва дар рӯҳияи худшиносии миллӣ камол ёбанд.